لا أنصح أحدا أن يخرج للغرب إلا إذا كان محصنا في دينه محصنا. السلام عليكم ورحمة الله. إخوتي الكرام، عندما نتكلم салом ва раҳмати аллоҳ бар шумо бод. бародарони азиз, вақте ки мо дар бораи далелҳои ақлӣ барои исботи ҳастии офаридгор сухан меронем, бештар аз ҳама ду далелро дар назар дорем: далели офариниш ва далели комилӣ. дар мавриди далели офариниш мо дар барномаи чаро ҳастии офаридгор зарурӣ аст сухан гуфта будем. имрӯз бошад мо суҳбатро дар бораи далели комилӣ оғоз мекунем. ва ростӣ вақте ба ин мавзӯи комилӣ офариниш рӯ меорам, эҳсоси тарсу эҳтиром дорам, зеро ин аз як тараф осон ва аз тарафи дигар душвор аст. бале, аз як тараф сухан гуфтан дар бораи комилии офариниш осон аст, чун агар дар девори утоқи шумо як расми калон кашида мешуд ки ҳар нуқтаи он сурати як махлуқот ё як узви он мебуд ва шумо чашмонатонро пӯшида ба таври тасодуфӣ бо ангушт ба ягон нуқта ишора мекардед, илм метавонист соатҳо дар бораи бузургӣ ва дақиқии он нуқта сухан гӯяд. аммо дар айни замон сухан гуфтан дар бораи комилӣ душвор аст, зеро овардани як ё ду ё ҳатто 10 ва 20 мисол ба маънои кам арзёбӣ кардани миқёси мавзӯъ мебошад, чунки комилӣ дар ҳар як ҷузъи ин олам ҷорӣ аст. комилӣ ҳам маънои ҳастӣ аст. аллоҳи таоло фармудааст: ин офариниши худованд аст, ки ҳар чизеро дар камоли устуворӣ сохтааст. ва боз фармудааст: ӯ зотест, ки ҳар чизро бо некӯтарин сурат офарид. пас вақте ки ман ба шумо мегӯям биёед баъзе мисолҳои комилиро бубинем, ин ба мисли он аст ки бигӯям биёед баъзе мисолҳои ҳастиро бубинем, зеро комилӣ ҳамон чизест ки тамоми чизро ташкил медиҳад. комилии офариниш дар сохтори забони ман, ҷоғ ва дандонҳоям зоҳир мегардад, то тавонам ба шумо дар бораи комилӣ сухан гӯям. он дар биниши шумо, шунидани овози ман, дарки суханҳои ман ва дар хотир нигоҳ доштани онҳо падидор аст. ҳатто дар ҳаракати касе ки метавонад аз гуфтаҳо масхара кунад ё рад кунад, низ раванди комил вуҷуд дорад. мо дараҷаи комилӣ, тартиб ва дақиқие ки дар он зиндагӣ мекунем дарк намекунем, зеро ҳаргиз як алтернатива, ҳолати дигарро таҷриба накардаем. аллоҳи таоло мефармояд: ва ҳаргиз чизе дар осмонҳо ва дар замин нест ки худоро оҷиз гардонад. ин оят воқеан бузург аст. дар олам зиёд аз 90 унсури табиӣ мавҷуд аст ки нейтронҳо ва протонҳо бо дақиқӣ дар ядроҳо тақсим шуданд, ки электронҳоро дар орбитаҳои лозимӣ ҷалб мекунанд. ин унсурҳо мувофиқи қонунҳои муайяни кимиёвӣ бо ҳам вокуниш мекунанд ва пайвастагиҳоеро ба вуҷуд меоранд, ки ҳаётро таъмин мекунад. атмосфера бо баландӣ ва зичии дурусташ газҳоро дар таносубҳои лозим нигоҳ медорад ва мавҷҳои садоро бо суръати мувофиқ интиқол медиҳад. хок барои қабул кардани тухм ва нигоҳ доштани борон омода шудааст. об бо шиддати муайян ва хосияти ҳалкунандааш дар ҳарорати муайян бухор мешавад, абрҳоро ба вуҷуд меоварад, дар ҳарорати дигар тағйир меёбад ва ҳамчун борон меборад ва ҳамаи ин дар таносубҳои дақиқ барои нигоҳ доштани давраи табиӣ. нур бо суръати лозим ҳаракат мекунад. ҷозибаи замин ҳамон гуна аст ки мо на ба осмон парвоз мекунем ва на ба замин мечаспем. замин бо суръати дақиқ чарх мезанад, то ки шабу рӯз барои хоб ва кор таъмин шавад. 4 фасли сол рӯҳро нав мекунад ва ҳосил медиҳад. офтоб дар масофае қарор дорад ки на месӯзонад ва на моро дар сармо мегузорад. миллиардҳо ситора ва сайёра бо суръати лозим дар орбитаҳои ҳисобшуда ҳаракат мекунанд ва бо ҳам вона мехӯранд. мо дар чунин коинот ба воя расидем ва ба он одат кардаем, бинобар ин намефаҳмем ки он то чӣ андоза ҳайратовар аст, зеро мо ҳеҷ гоҳ дунёи бетартибро надидаем. мо медонем ки сери чист, зеро гуруснагиро дар худ ҳис кардаем. медонем ки оромиш чист, зеро хаста шудаем. муқоиса бо муқобилҳо фаҳмишро осон мекунад, аммо мо комилӣ ва тартибро қадр намекунем, зеро алтернативаи онро надидаем. бо ибораи дигар, мо бузургии ҳастии офаридгорро дарк намекунем, зеро ҳаргиз бе офаридгор зиндагӣ накардаем.
агар замин чарх намезад ва мо ҳамеша дар тарафи равшан мебудем ва нур ҳеҷ гоҳ хонаҳоямонро тарк намекард, мо намефаҳмидем ки нур чист, зеро торикиро намешинохтем. агар касе дар чунин ҳолат дар бораи аҳамияти нур сухан мекард, мо ӯро намефаҳмидем, зеро наметавонистем торикиро тасаввур кунем, ки онро нур дур мекунад. ҳамин тавр мо ҳеҷ гоҳ дунёи бидуни комилӣ ва беофаридгорро таҷриба накардаем. аллоҳи таоло мефармояд: аллоҳ нури осмонҳо ва замин аст ва нураш ҳаргиз хомӯш намешавад, зеро ӯ зиндаву тадбиркунандаи олам аст. ӯро на пинаке ва на хобе мегирад. аз ин рӯ вақте ки мо дар ин силсила дар бораи далелҳои атеизм сухан мегӯем, гӯё торикиро тасвир мекунем, то дар муқоиса бо он арзиши нури илоҳиро дарк кунем. мо торикиро тасвир мекунем, ки ҳеҷ гоҳ онро надидаем ва нахоҳем дид. торикӣ ки дар он худованд нест. дар барномаи атеизм ақл ва илмро инкор мекунад, мо нишон додем ки ҳастии худо асоси воқеияти объективист ва инкор кардани ӯ ба паст задани ақл, илм ва ба рад кардани ҳақиқати чизҳо мебарад. дар барномаи баъдӣ гуфтем ки танҳо ҳастии худо бо сифатҳои мутлақи комил метавонад асоси ахлоқ бошад. бисёре аз бародарон дар фаҳмидани ин мушкилӣ кашиданд, зеро ҳеҷ гоҳ наметавонистанд дуньёро бе нури худо тасаввур кунанд. вақте ки дар барномаҳои баъдӣ мо дар бораи мисолҳои комилӣ дар офариниш сухан хоҳем гуфт, он чӣ маъно дорад? мо тамоми коинотро торик мекунем ва фақат як нуқтаро равшан мегузорем, то онро бубинем, қадр кунем ва пас аз он ки ба он то ҳадде одат кардаем, ки бузургии сохтори онро намебинем. ҳар қонуне ки зиндагиро танзим мекунад, агар андаке вайрон шавад, ҳаёт нест мешавад, тартиб ва ҳамоҳангии олам нест мешавад. кист ки зарраҳои атомро аз парокандашавӣ нигоҳ медорад? кист ки намегузорад энергия дар атомҳо озод шаванд, мисли бомбаи ҳастаӣ? кист ки махлуқотро аз парокандашавӣ дар фазо нигоҳ медорад? кист ки сайёраҳоро аз бархӯрдан бо якдигар нигоҳ медорад? ҳар оина худо осмонҳо ва заминро аз он ки аз ҷои худ билағжанд нигоҳ медорад ва агар билфарз билағжанд, баъд ғайр аз худо ҳеҷ кас онҳоро нигоҳ дошта наметавонад. шумо метавонед бигӯед, онҳоро қонунҳо нигоҳ медоранд. оё қонунҳо мавҷудоти соҳибақл, зинда ва ирода доранд? оё қонуни ҷозиба худост ки қарор мекунад чӣ кор кунад? на, қонунҳо танҳо тавсифҳое ҳастанд барои он чизе ки рух медиҳад, на сабабҳои воқеии он. онҳо натиҷаи корҳои Аллоҳ дар офариниш мебошанд. мо бовар дорем ки Аллоҳ осмонҳо ва заминро нигоҳ медорад, на фақат барои он ки Қуръон мегӯяд, балки барои он ки ақл онро тасдиқ мекунад. бе иродаи соҳиб ақл қонун вуҷуд дошта наметавонад. қонунҳо ивазкунандаи такягоҳи илоҳӣ нестанд, балки тавсифи корҳои холиқанд. вақте мегӯем об дар 100 дараҷа меҷӯшад, ин як формулаи кӯтоҳшуда аст. агар онро тавсиф мекардем, кадом вариант дуруст мешуд? ҳеҷ чиз обро наёфарида, онро тасодуф чунин кард ки дар 100 дараҷа меҷӯшад. ё об худи худро офарид ва ин ҳароратро тасодуфан интихоб кард, ё Аллоҳ обро офарид ва онро дар ин ҳарорат бо ҳикмат ва мақсад меҷӯшида гардонид. албатта варианти сеюм дуруст аст. агар ман бигӯям касе бо суръати 100 калима дар як дақиқа чоп мекунад, ин маънои онро надорад ки агар ӯ баст кунад, тугмаҳо худ аз худ чоп мекунанд. қонунҳо тавсифи амали иродаанд, на ивазкунандаи он. мо дар ин олами мураттаб ба дунё омадаем. аз ин рӯ тартибро чизи муқаррарӣ меҳисобем ва фикр мекунем ки хусусиятҳои ашё моҳияти дохилии онҳоянд. гӯё чизҳои ҷон надошта худашон хосиятҳояшонро интихоб карда бошанд. аммо агар фикр мекардем, мо дар тамоми чиз нишона ва таъсири қудрати илоҳиро медидем ва дарк мекардем ки ҳеҷ сабабе дар олам худ ба худ амал намекунад ҷуз бо иҷозати Аллоҳ. ӯ сабаби аввал, ҳаракатдиҳандаи аввал аст ва ӯ ба ҳама чиз хусусият медиҳад. бинобар ин Қуръон ҳатто он чизҳоро ки бар асоси қонунҳои табиат рӯй медиҳанд, ба Аллоҳ нисбат медиҳад. ӯ аз осмон об мефиристад. оё намебинӣ ки Аллоҳ абрҳоро ба ҳаракат медарорад? ӯ шуморо дар хушкӣ ва дарё роҳнамоӣ мекунад. ӯ обро тавассути хосияти конденсатсияшавӣ ки худ онро халқ кардааст мефиристад. ӯ абрҳоро тавассути шамол ки мувофиқи қонунҳое ки ӯ муқаррар кардааст пайдо мешаванд, ба ҳаракат медарорад. оё ба сӯи паррандагоне ки болои онҳоянд гоҳо қаноти худро кушоянд ва гоҳо ҷамъ кунанд надиданд? нигоҳ намедорад онҳоро магар раҳмон? тамоми чизҳо, ҳамаи қонунҳо, ҳамаи хосиятҳо дар дасти ӯст.
тамоми мавҷудот аз хурдтарин зарра то бузургтарин ҷисм ба ӯ ниёз доранд. онҳо ҳеҷ гуна худкифоӣ, автоматикунонидашавӣ ё мустақилият надоранд, ҳатто бар як лаҳза. ӯ Аллоҳ аст, нест ҳеҷ маъбуде ҷуз ӯ, ҳаётбахш ва нигоҳдоранда. агар ӯ хоб мекард ё танҳо лаҳзае хаста мешуд, осмонҳо ва замин нобуд мешуданд. вале албатта Аллоҳ осмонҳо ва заминро нигоҳ медорад. агар мо инро дарк кунем, мефаҳмем ки дар олам ҳеҷ махлуқи оддӣ ва беҳуда вуҷуд надорад. ин одат аст ки чизеро оддӣ менамояд, аммо дар асл ҳама чиз дар ин олам аҷиб ва ҳайратовар аст. агар инро фаҳмем, дигар намегӯем дахолати худо, зеро ҳеҷ чиз дар ин дунё худ ба худ рух намедиҳад, то ки дахолати лозим бошад. ҳама чиз танҳо бо иродаи Аллоҳ вуҷуд дорад. ин як муқаддимаи муҳим буд ва ман нахостам ба мисолҳои комилии офариниш гузарам, бидуни он ки ин шарҳ дода шавад. бо дар назардошти он мо мисолҳоро дар барномаҳои баъдӣ хоҳем овард. القادمة بإذن الله والسلام عليكم. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро ба дигарон расонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.